салом ба ҳамаи тамошобинон, хушомадем ба канали Арзанда. Имрӯз ҳамроҳ як намуд торт бо малина тайёр мекунем. Хуб, дар аввал хамирашро тайёр мекунем. Барои хамираш, яъне хамираш худи бисквит мебошад ва барои хамираш ба мо лозим аст 6 дона тухм. Тухмро зарди ва сафедиашро ҷудо мекунем. зарди ва сафедиҳои тухмро ҷудо кардем. Акнун 6 қошуқи дигар шакарро меандозем ба сафедиҳои тухм. Ва акнун бо миксер хуб лат мезанем. Сафедиҳои тухмро лат задем хуб ва акнун зардиҳоро низ меандозем ва боз бо миксер хуб лат мезанем. Тухмҳоро лат задем. Акнун ба тухмҳо 100 мл шир меандозем ва боз 100 мл дигар равғани оддӣ меандозем. Ва тамошобинони гиромӣ, боз шумо метавонед ба ҷои шир ва равған 2 қошуқ сметанаи 15 ё ки 20% андозед, чӣ хеле ки ба шумо маъқул бошад. Ё ки сметана надошта бошед, ё ки шир надошта бошед, метавонед бе ширу бе равған низ ҳамин хел тайёр кунед. Фақат ки баъд камтар бисквити шумо хушк мебиёяд. Ман шир ва равғанро барои он хотир меандозам ё ки сметанаро барои он хотир меандозам ки то ки бисквити мо мулоим биёяд ва вақте ки тортро мечинем ягон хел қанчою дигар чизҳо намолем, ҳамин хел кремро молему тортро чинем. Барои ҳамин акнун ҳамаи маҳсулотҳоро боз бо миксер хуб лат мезанем. Акнун як қошуқча содаро низ меандозем. Разрихлителро низ меандозем. Ва дар ин ҷо 6 қошуқи дигар орд ҳаст, ҳамаашро меандозем. Хамири мо бояд ки ана ҳамин хел шавад ва акнун хамирро ба деги мултиварка мегирем. Ба мултиварка мегузорем, интизор мешавем ки то ки пурра тайёр шавад. тамошобинони гиромӣ, то хунук шудани бисквит мо малинаро тайёр мекунем, яъне малинави конфитю мегӯянд, тайёр мекунем, ҳамон ба монанди варенӣ. Дар ин ҷо 300 грамм малина мебошад, малинаҳои ях кардашуда. Ман аллакай об кунондам ҳамаша. Ва акнун ба малина мо 2 қошуқи дигар шакарро меандозем. боз агар шумо ширинтар хоҳед, метавонед бисёртар андозед шакар. Ва акнун ба болои плита мегузорем, мемонем каме ҷӯшад. Акнун ба ягон пиёла каме оби хунукро бисёр не каме мегирем ва ба оби хунук як қошуқча крахмалро меандозем ва омехта мекунем. ана ҳамин хел малина ва шакарро об кардем. Акнун крахмале ки тайёр кардем кам кам меандозему ва тез омехта мекунем. Ва акнун боз ба болои плита гузошта 1 ё ки 2 дақиқа боз меҷӯшонем. тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел бояд шавад. Каме ғафс мешавад ва боз хунук шавад, боз каме дигар ғафстар мешавад. ҳатман дар ҷои хунук мемонем ки пурра хунук шавад. ман аллакай бисквитро тақсим кардам ва акнун мегузарем ба тайёр кардани крем. Ба мо лозим аст 500 мл сливкиҳои 33%, 250 грамм маскарпоне ва 80 грамми дигар сахарни пудра. Ҳамашро андохта бо миксер хуб лат мезанем.
тамошобинони гиромӣ, ҳамаи маҳсулотҳоро тайёр кардем ва акнун мегзарем ба чиндани торт. тамошобинони гиромӣ, тортро ба яхдон гузоштем ва акнун шоколадни глазур тайёр мекунем. Дар ин ҷо 7 қошуқ шир мебошад. Ба шир 3 қошуқи дигар шакар меандозем. Ва бо 3 қошуқи дигар какао мепошем. Акнун ба болои плита мегзорем. Ҳамаи инро хуб омехта мекунем, то ки шакараш об шавад. Тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел ман какаоро бо шакар хуб об кардам. Ана ҳамин хел бояд шавад. Аввал суюқ мешавад ва дар болои плита монед. Тез омехта кардан гиред, ҳатман анам хел ғафс мешавад. Ва акнун 70 грамм сливични масларо низ майда карда меандозем. ҳамин хел мешавад шоколади мо гӯем. ҳатман хуб омехта кунед, ки то ки ҳамаш як хел шаванд. Акнун тортро ором медиҳем. ана ҳамин хел тортро тайёр кардем. Акнун ба яхдон дар муддати 5-6 соат мегузорем, ки то ки пурра торти мо тайёр шавад. бинони гиромӣ, торти мо хела дам гирифт. Ана ҳамин намуд шуд қабатҳояш. бениҳоят торти болаззат шудааст. Шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. Ба ҳамаи шумо иштиҳои таом хайр. То дидори оянда. Дар паноҳи худо бошед.